Ина ассалому алайкум дӯстони азиз, марҳамат як сечкачаи хушрӯяки срочна фурӯшӣ. Дӯстони азиз, соли мосини 1994 солене ки боварки ранги 98 тозаи мошин моторш бачо дай. Дӯстони азиз, комплектаи элеганти тоза. Дӯстони азиз, ягон ҷош варид парид пӯшидагӣ надорад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад. Дӯстони азиз, свети золотиси мошин синьяти тайёра. Ягон ҷош бачо варид парид хеле пӯшидагӣ надорад. Нархи мошин бачо 38 бо муомилаи савдои худ дара срочна фурӯшӣ аст. Ина марҳамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, свети золотиси хеле меад ҷош хеле сарапи на ҳарҷо доштае. Дискои фасонак балнош мақсад ки 80 фоиз мошина дӯстони муҳика накада овардиам. Ина марҳамат дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. Обшивкош тозак бачо, скамейкош дӯстони азиз латагӣ баъд нихел чихолакҳои фасон омода 4 та электропакет дӯстони азиз. Ай самбуфечо чизои худаш бачо, мошинча салоншам тозак десин. Марҳамат бо люкам доштае. Дӯстони азиз, элеганти тоза, моторш дай, моторш бе ягон расходае. Ина марҳамат. Дӯстони азиз, мошин муҳика накадай, мақсад ҷазира бовар кунед, нака дастсиёнка чӣ хел менамедонед ки мошин кузуфуш мақсад тоза бадае. Ина марҳамат дар шуда. Дӯстони азиз, мошин утил ҳуҷҷаташ ҳастае, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Мошин дар шаҳри Бухар ноҳияк шумо меондаe. Нархи мошини 38 бачо бо мақсад ки муомилаи савдои худро срочна фурӯше. Марҳамат дар рақамҳои поёнда занг маълумотша гиред.